Дуруд ҳамдиёрони азиз, мо имрӯз ина патсиентмон курша буд кард. Ана мо як запис қатиш карда будем, нишон дода будем ки коксартрози дараҷаи сеюм буд, ана гарданда грижа буд, бисёр ҳолуш безеб буд. Назди мо муроҷиат кардан, айхади ворух омадагиян. Ана коксартроз дараҷаи сеюм буд. Вақте ки дараҷаи сеюм мешава, ин рост бояд ҷарроҳӣ бирава. Рост ҷарроҳӣ бирава. Неки вақте ки мо дидем ки аллакай ҳоли устухону саракош кандагӣ неста, бо хатиш кор карда мешава, мо тавба дагирифтем. Ина шикрдо курша буд кардем. Ина саломатиш хуб. Ҳами саломатӣ ҳар як инсон дасти худаш дай. Ҳами нигаҳ карди, бурд карди, нигаҳ накарди, бой мети, баъд ҷарроҳӣ мераи, оператсия мераи, инвалид мешавӣ. Ина бо акам худаш гап зана. Ассалому алайкум бинандагони азиз, ман аз шаҳри Исфара, аз деҳаи Ворух. Рӯзе аз рӯзҳо як шунос воситаи телефон гапзанон кардем. Вай ҳам ба монанди ман аз касалӣ сутунмоҳра азият мекашид. Рӯзи дигар хестам ба сӯи ваҳдат хестам сафар кардам. Омадам ба манзилгоҳи дардҳои сутунмоҳра ва гардан аз Бахтиёр Шоев табобат гирифтам. Дуруст табобат гирифтам. Ман ҳис кардам ки саломатиам пешрафта истодааст. Мана имрӯз мешад ки ман бо 8 рӯзи дигар табобат гирифтам. Илоҳо сиҳат саломат бошедон. Ман омадам ба ҳамин дармонгоҳ. Шоири бузург гуфтааст ба гуфтан кай бувад монанди дидан. Илоҳо ҳама вақт сиҳат саломат бошедон, дар амони худо бошедон. Ҳозир худам чӣ хис кардистед? Ман ҳозир худамро хай акун ба синни сол нигоҳ карда, хай 25 сола нестам. Ман хай қариб наздик 70 солаам. 50-60% саломатим пеш рафт. Шитану хестан чӣ хис? Шитани хестан бемалол. Шитани хестан аз диҳар мекшидам. Мана бо бовар накунам, шитиам мехезам малимро. Ина як гаштантон нишон дед. Мана коксартроз будам, дараҷаи сеюм. бас мегӯӣ ё бисвор штихезам. Саломат бошед. Раҳмат шумо. ҳазор раҳмат бо муомилаи нағд, бо табассум. Мана то ба чашмат набинӣ бовар намекардим. Саломат бошед. Илоҳо дастотро дар дарона бинад. Ҳама вақт зинда саломат бошед. Тоҷикистон зинда бод ба пеш.